салом алейкум дӯстон бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи мо. рӯзи як шумо бахайр ва шодӣ бошад дӯстони азиз. Дар навори имрӯзаи на гил задем бародаро хонаро паонитам. Укаем гил заниша гили зард кабути осмонӣ углоша ҳисоби каш бидан столбики 10 сантиметра бировардем. гиломо гилои новинкай ҳозир лак загием нам дора ҳисоби лак якам тахирачоб омадеса нигар ки лакои загии хелида метавонад ҷои тари ҳарҷо қоқ шидагиш. нигоҳ кунед хонааш хел базеб омадагиай. дастгира фаромӯш намекунем, лайкҳоро мемонем ва фикротонро тонед дар комментария бинависонед бародаро ва видеоро дар имо ватсап падилиса мекунем. барои заказ дар номерои болои экран мондагӣ муроҷиат кунед. нашуд нарх навоз суҳбат мекунем ва ки ҷои дар нархҳоон тобри бигира мерем ремонт гил партояй ремонт падключай фарқ надорад.